дар суди шаҳри хуҷанд баррасии парвандаи ҷиноятӣ барои содир кардани ҷинояти қаллобӣ бо моддаи 247 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятӣ бо айбдории судшаванда Бобоҷонов Олимҷон Домуллоевич, сокини ҷамоати деҳотии Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, исбот ёфта ҳукми суд эълон гардид. Судшаванда соли 2018 барои аз они худкунӣ ва қаллобӣ суд шуда, ҷазои нисбаташ таъин гардидаро адо накарда, боз дар ҳолати рецидиви хавфнок ҳаракатҳои тақаллубкории худро бо расонидани зарари махсусан калон идома додааст. тавре дар мурофиаи судӣ айбдоркунандаи давлатӣ маълумот дод, моҳи ноябри соли 2018 Олимҷон Бобоҷонов дар давраи адои ҷазо дар муассисаи ислоҳӣ 3-5 Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди аз ҷониби пайвандонаш барқарор кардани зарари расондашуда ва тағйири ҷазои ҳабс ба муҳлати 8 сол ба ҷазо дар намуди ҷарима медонист, ки ба озодӣ мебарояд, пешакӣ нақшаи нави қаллобиро кашида, бо маҳкумшудагоне, ки якҷо бо ӯ адои ҷазо менамуданд, аз пушту паноҳдорӣ ва шиносҳои таъсиррасонандааш лоф зада ваъда медиҳад, ки бар ивази маблағ метавонад кори онҳоро низ баробар кунад. ва аз ду нафар маҳкумшуда Солеҳ Назаров ва Бурҳон Одинаев, сокинони шаҳри Конибодом, суроғаи наздиконашонро гирифта, чун ба озодӣ мебарояд, борои фиреб ба боварии фарзанди яке Шарван Назаров Норбой Солиҳович даромада 11500 сомонӣ ва аз додари дуюмӣ Шарванд Одинаев Баҳром Бобоевич 15000 сомонӣ ба даст оварда қавл медиҳад, ки тавассути шиносҳояш аввалан муҳлати ҷазоро кам ва баъдан падар ва бародари онҳоро ба озодӣ мебарорад. Аммо ин гуфтаҳо дурӯғи маҳз буда, найрангҳои навбатӣ ба хотири ба даст овардани маблағ буду халос. дар мурофиаи судӣ ба кирдори судшаванда баҳои ҳуқуқӣ доданд. Судя ҷиҳати барқарор намудани адолати иҷтимоӣ, ислоҳи маҳкумшуда, инчунин пешгирӣ намудани содиршавии ҷиноятҳои нав чунин ҳукм кард. ҷазои бо ҳукми суди шаҳри Бӯстон аз 17 август 2018 сол дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 8 солу 3 моҳ ки минбаъд бо қарори суди шаҳри Хуҷанд аз 5 ноябри 2018 сол ба ҷазои ҷарима ба андозаи 1415 аз 15 нишондиҳанда барои ҳисобҳо иваз карда шуда, айни замон ба андозаи 1395 аз 15 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 69775 сомонӣ иҷро нагардидааст, замм карда шуда, ҷазои ниҳоӣ нисбати Бобоҷонов Олимҷон Домуллоевич маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 8 сол ба адо кардани ҷазо дар калони ислоҳии низомаш сахт ва ҷарима ба андозаи 69775 сомонӣ таъин карда шавад. Зарари ба ҷиноят расонда шуда айсоби Бобоҷонов Олимҷон Домуллоевич ба фоидаи ҷабрдидагон Назаров ба андозаи 11500 сомонӣ ва Ординаев ба андозаи 15000 сомонӣ риёнида шавад. 8 сол барои таърих кам бошад ҳам, вале барои сарнавишти як инсоне, ки аз озодӣ маҳрум шудааст, муҳлати мушкил, тақдирсозу тӯлонист. дар толори суд, судшаванда Бобоҷонов ва ҳимоятгари ӯ аз ҳукми суд изҳори розигӣ карда бошанд ҳам, судя ҳуқуқи онҳоро дар муҳлати 10 шабона рӯз ба шикояти кассатсионӣ бори дигар фаҳмонид. бо гузашти муҳлати мазкур, санади судӣ эълон гардида қувваи қонунӣ пайдо мекунад.